дӯстон ва ҳамроҳони канали Некатоп, хоҳонем ки ҳамаатон тансият бошед. Чизҳои аҷиб ва хандадоре ки дар камера сабт мешаванд, ки шояд онро ба осонӣ пай набарем. Аз садама бо симчӯб гирифта то афтидан аз болои яхдон, аз мусофири асп то баровардани пой аз тирезаи мошин ва ҳатто чархидани камазро шумо дар ин навор хоҳед дид. Саҳнаҳое ки ҳатто агар лаҳзае ҳам бошад, шуморо хурсанд хоҳад кард. Пас бо ҳам наворро хоҳем дид, аммо пеш аз он ба навори мо як лайк монед ва обуна шуданро ба канали мо фаромӯш насозед, зеро мақсади мо танҳо хурсандӣ ва табассуми шумост. Рафтем. Дар Аврупо футбол дар ҷӯшу хуруш аст, зеро ҳамаи топ-чемпионатҳо баргаштанд. Бинобар ин дӯстони мо аз 1x барои ҳамаи бозиҳо ва дигар ҳодисаҳои футболӣ коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. Инчунин шумо имкон доред ки бо промокоди мо яъне нека дар аввалин пардохт соҳиби 5000 рубле гардед. Маълумоти бештар дар комментария. Ин имкониятро набояд аз даст диҳед. Банд мондан дар дарвоза. баъзе одамон шояд шикоят доранд ки ин дунё бо ҳама чизаш бар зидди онҳо шудааст. ҳар коре кардан мехоҳад, муваффақ намешавад. шумо чӣ хел? оё шумо низ бо чунин ҳолат дучор шудаед? Инҷо ронанда вақте расида омад, дарвоза ба мошинаш бархӯрд. вақте як тарафи дарвозаро пӯшонд, тарафи дуюмаш омад. вақте хост тарафи дуюмашро пӯшонад, қабати аввалаш боз шуд. Ин ҳолат чанд бор такрор шуд, то ин ки ӯ ҳардуи тарафи дарвозаро якҷоя гирифту истод ва шояд гуфта бошад: «Вой худо, ин чӣ гуна рӯз аст?» то ин ки касе ба кӯмакаш расида омад. Зан дар болои яхдон. ҳар коре тарзу усули худро дорад ва онҳоро бояд тибқи усули худашон пеш бурд. занеро ки мебинед, дар яхдонро кушода ба болои он баромадааст. фикр накардааст ки ин болои яхдон баромадан кори мантиқие нест, ё ин ки ҷои одам аст дар болои яхдон? метавонед фикру андешаҳоятонро дар комментария бинависед. замоне ки кореро фикр накарда анҷом медиҳӣ, пас оқибаташ чунин хоҳад шуд. асабвайронии як мард. мегӯянд ки ҳар чӣ дертар бошад, аммо солим бошад. шояд чанд дақиқае дер шавад, аммо муҳим нест. набояд кӯшиш кард ки дигаронро нороҳат созем, зеро оқибаташ дер ё зуд ба худатон бармегардад. дида мешавад ки ин мард аз хона сару сема баромадааст ва ба хотире ки дераш шудааст, ба сӯи дигарон дод мезанад, аммо зарарашро худаш дид. пас аз ин ҷо ёд мегирем ки набояд дигаронро нороҳат созем. баромадан аз панҷара. баъзеҳо дар ҳақиқат ҳам сусъақл мебошанд. вақте онҳо ақли худро ба кор нагирифтанд ва на танҳо худ, балки ҳамаи мардумро ба мушкилӣ рӯбарӯ месозанд. ин мардеро ки мебинед, бо кӯшиши зиёд мехоҳад аз панҷараи оҳанин бигзарад. бинед ки чӣ қадар ӯ зур мезанад. рав ба боло. як бори дигар кӯшиш кун. ӯ хеле кӯшиш кард, шояд дар гирду атрофаш ягон роҳи баромадро надида бошад. ин замон касе омада аз дарвоза мегузарад. ӯ бо дидани ин ҳолат шояд ба худ гуфта бошад: вой, чӣ қадар сахтӣ кашидам, дарвоза ин ҷо будааст. кӯдак ва дарвоза. кӯдакон бояд чизҳои зиёдро ёд бигиранд. ба ҳамин хотир бояд калонсолон кӯдаконро зери назорат дошта бошанд. дар ин саҳнае ки мебинед, зане бо ду кӯдак ва як саг дар пеши дарвоза аст, ки бояд ҳар сеашон зери назар дошта бошад. аммо ин кори ӯ мушкиле нест. вақте зан дарвозаро кушод, кӯдакро аз бағалаш дар замин ниҳод, то дигарашро биёрад. аммо кӯдаки аввал рафта худашро ба дарвоза овезон кард. дарвоза ҳам ки дар ҳоли кушодан шуд, кӯдакро бо худ ба боло бурд. хуб шуд ки кӯдак наяфтод ё дасташ ба зери дарвоза мемонд. модараш инро дида, дарҳол ӯро ба замин фаровард. афтидан дар чуқурӣ. чашм ба хотири он аст ки пеши пои худро бинед, то ба ҷое наяфтем. ҳамеша бояд бинем ки поямонро дар куҷо ва дар болои чӣ мемонем. чуноне ки мебинед, касе дар таъмиргоҳ мошинеро тела карда истодааст, то аз таъмиргоҳ барорад, вале дар чӣ фикре буд, ки фаромӯш кардааст ки чуқурие дар таъмиргоҳ аст. ногаҳон ба чуқурӣ афтод ва шояд дӯсташ ба ӯ гуфта бошад, ки истироҳати хуб дошта бошед. тамошобинони гиромӣ, чиқале ки медонем, мо хелаша ширкати Азия Маркета ба шумо тавсия додастем. ширкати Азия Маркет ба шумо дориҳои гиёҳиро пешкаш мекунад. агар шумо риш баровардан хоҳед, ё ин ки мӯи сар баровардан хоҳед, ё ин ки простатит хунукзадагӣ дошта бошед, ё ин ки мехоҳед ки муҳлати ҳамхобагия дароз кунед, ё ин ки ягон касалии дига дошта бошед, тамоми намуди гиёҳҳои дориҳия дора ва метавонед шумо аз ҳамин ширкат танҳо дорои оригинала дастрас кунед. агар айноми канали Нека гап занед, мо ба шумо мисол скидка мекунам.
майда кардани санг. Агар коре ба ин суръат пеш равад, пас кай тамом мешавад. диққат диҳед ки инҷоро маҳкам кардаанд ва барои майда кардани сангҳо мошин оварданд, то кор зудтар тамом шавад. Аммо бояд сабри Айюби паёнбарро дошта бошед, зеро то ин шаб 1 метрро шояд тамом кунад. шояд бо ин кор шаб хеле хаста шаваду гӯяд ки имрӯз хеле сахт кор кардем. пои духтар пеши шишаи мошин. шояд дида бошед ки баъзеҳо пойҳояшонро аз шишаи мошин мебароранд. ин албатта ки беадабии бузургест. як намунаи онро дар ин навор ҳам мебинем. духтаре пойҳояшро бардошта ва дар пеши шишаи мошин мондааст ва бо телефонбозӣ карда истодааст. ҳамин замон мошин такон хурд ва ӯ ба поён рафт. рав ба поён сазои беадабон ҳамин аст. ҷоятон хуб аст поёнтар, ҳоло ҷоятро наёфтӣ. дӯстони азиз, дар ин бораи одамон шумо чӣ назариёт доред? метавонед дар комментария фикру ақидаҳоятонро бинависед ва мо роликро идома медиҳем. пушаймонии дучархасавор роҳи пиёдагардҳо дар кӯча ҳамеша дучори мушкилист. яъне баъзеҳо аз ду тараф қоидаҳоро риоя намекунанд. ронандаҳо бодиққатанд ва ё пиёдагардон аз роҳе ки бояд аз онҳо бигузаранд ва барои онҳо муқаррар карда шудааст истифода намебаранд. чунон ки мебинед дучархасаворе аз роҳи пиёдагардон савора ҳаракат карда истодааст. аҷибаш он аст ки баъд аз гузаштан хатогиашро фаҳмид ва ба хотири узрхоҳӣ дучархаро бардошта баргашт ва аз нав роҳро убур кард. дар кишвари ақибмонда дидани ин чизҳо оддист. дуздии маймун. шояд рӯйпӯши чарх яъне калпакҳои мошин. шояд шуда бошад ки ягон маротиба калпакҳои мошини шуморо касе дуздида бошад. ин гуна ҳодисаҳо зиёд рух медиҳанд ва ба ҳодисаи табиӣ тафтил ёфтааст. аммо шояд ин ронанда нафаҳмид ки дузди калпакҳои мошинаш маймун аст. маймунҳо ҳам шояд ки пул кор кардан мехоҳанд. шумо чӣ фикр доред? чархиши кам аст. рондани мошинҳои боркаш кори мушкил аст. ронандаҳои ин мошинҳо бояд дар роҳҳои борик хеле эҳтиёткор бошанд. ин чизеро ки дар навор дида истодае хеле ҷолиб аст. ҳамазе аз роҳ мерасад ва ду маротиба дар гирди худ чархида меистад. аҷибтараш он аст ки аз қафои ин камаз ду камази дигар омада ва онҳо ҳам ҳамин хел чархидан мегиранд. гӯё онҳо аз пеш тайёрӣ дида бошанд. зан бо пойафзоли пошнабаланд. бисёриҳо мегӯянд ки пӯшидани пойафзоли пошнабаланд барои занон хеле мушкил аст. аммо аслан чунин нест. занону духтарон ба ин чиз одат кардаанд. агар аз марде хоста шавад ки кафши пошнабаланд пӯшанд, шояд дар чанд метр ба замин афтанд. аммо баъзе занон тамоми рӯзи худро бо ин гуна пойафзол мегузаронанд. ин чизе ки дар навор мебинед занест ки бо пойафзоли пошнабаланд ронандагӣ мекунад. ин ки онҳо чӣ гуна бо ин пойафзолҳо ронандагӣ мекунанд фақат худашон медонанд ва барои мардҳо ин як муаммо. агар ягонтае шумо дар ин бора ягон маълумот дошта бошед, метавонед фикрҳои аҷибу ғариби худро дар комментария бинависед. мусофирии асп. вақте мегӯянд ки чизе шудааст ки агар камера намебуд шумо бовар намекардед, дар ҳақиқат дуруст гуфтаанд. ин як намунаи ҳамин гуна видеоҳост. агар камера намебуд шумо бовар намекардед ки мусофири ин мошин асп бошад. шояд бихандед, аммо ин навор исбот мекунад ки як аспро дар мошин ҳам ҷой карда мешавад. ин саҳна барои ҳама ҷолиб аст ки чӣ гуна тавонистаанд аспро дар мошини хурдакак ҷой доданд. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. агар ба шумо писанд омада бошад, метавонед дастгирӣ кунед бо лайкотон, дар комментария бинависед ва дар канали мо обуна шавед. ҳамчунин зангуларо низ пахш намоед. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.